Assalomu alaykum. Арманиҳо бора дидагидан приправа барои чизи бародар ҳалу фиреб кардан ки дароҳай баъд бо саи шиносо ёфтем ки ягон ҷо набурган ира бора аз як ҷо ба як ҷо перекида кардан бора диздан ки баъди ай шашуми числа ки ин кор шудааст ин бародар аз Озбекистон омад мо дар муддати 3 шабона рӯз борро ёфтем ва ҳатто бо он дӯстам дар тамос баромадем гуфтем ки хай биё мо ҳамон бор $33,000 $33,500 аст гуфтем ки биёед борро мо ба шумо 100,000 метиҳем ба шарте ки шумо борро ба хубӣ тиед. Он кас гуфтанд бале майлаш лекин вайн кардан борро надода наомад боз тоҷиконро фиристод мо нафаҳмидем рости ки оно тоҷик ҳастанд тоҳай гуфтана якташа сардаанша маиб кардем камтар бо як 3,5 дуруст харидем як 5,000 дига шудем барои лечениш. Ина ин бори дуздида шуда. Ин контейнер бори ки дуздида. Ина ин бори приправа. Не, бета фиш мо гам нахре. Чӣ метарсед? Мо ҳаминҷаем ку. Натарсед айчи ҳаминҷаем ку. Мо дуз нестем ку. Бо мега барои чӣ задинуш? Бой бародар мега ки дуса барои чӣ задин? او دو زد تو ما دو تلک گفتیم که بعدای خوب زدش شهر دیگه خیلی گرفتن در کربون دوست قدم میکنیم میشوند اگر وایکنن دیگه سکلاد نمیخوره بعد کاخه اونو میشه اینجا این لاین بوس یا ارمانی بوس بور یک مالدوان گرم چند قپیش دیدم داد در کربون میفتیم اون بوری مالدوان هم میفتیم در این контейнер дигар истодагӣ ай инҷа ин боро аз бӯяш ёфтем як бӯи аҷоиб дорад ин приправао аз бӯяш ёфтем инҳо ҳатто вақте ки ин бародари тоҷик дӯз бачаҳое ки омадан аввал гуфтан грушкем гуфтем биёед мо духтур мебарем марҳамат хай мо лечение мекунем негуфтам дар ин байн милисиҳоро ҳам ҷеғ задан милисиҳоро ҷавоб додем рафт онҳо гуфтанд ки шумо кист мо гуфтем соҳиби бор онҳо гуфтанд ки ба дима занг занед ин ҳамон арманӣ дима мегуфтанд ин аз он шаҳодат медиҳад ки пулис ҳам дар ин кор даст дорад ва борҳое ки медуздан ба ин ҷо мебиёранд аз ин ҷо облой мекунанд